номи ман Сурайндо, ман масеҳӣ ҳастам ва ман ҳама гуфтугӯҳои шуморо пайгирӣ мекунам ва дар ҳақиқат ба шумо гӯш медиҳам, ки шумо дар муқоиса дар дини ислом ва насронӣ медонед. Ман хурсандам, ки ба шумо як савол медиҳам. воқеан чанде пеш дар бораи довараи онҳо, яъне дубора омадани ҳазрати Исо, ман бовар дорам, ки насрониё ва мусалмонон ба ин бовар доранд ва ҳар ду дин дар рӯзи қиёмат омодагӣ мебинанд. Ман як дӯсти мусалмон дорам ва ҳамеша ба ман мегуфт, ки ман дар ислом эмин ҳастам. аз шумо мепурсам, ки фарқият байни шумо медонед, ки омода кардани насрониҳо ва мусалмонон дар ҳаёти дуюм дар амн будан чӣ гуна аст ва чӣ гуна маро ба қабули ислом ташвиқ мекунед. хоҳар, фарқ байни мусалмонон ва насрониён, ки ба омадани дубораи Исои Масеҳ омодагӣ мебинанд ва рӯзи қиёмат савол кард, ки насрониён интизори Исои Масеҳ ҳастанд, ҳамчун Худои бузург меояд мегӯянд. мо мусалмонон интизорем, ки ӯ меояд ва равшан мекунад, ки ӯ худо нест. вай меояд ва фармудаҳои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро иҷро мекунад. зеро Исои Масеҳ дар Инҷили Юҳанно рақами 16 ояти 12-14 гуфтааст, ки ман бисёр чизҳои гуфтанӣ ба шумо дорам, аммо шумо ҳоло онҳоро таҳаммул карда наметавонед. зеро ӯ вақте ки рӯҳи ростӣ аст меояд, вай шуморо ба тамоми ҳақиқат ҳидоят мекунад. исои Масеҳ дар бораи омадани Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт: пас агар ман ба шумо кӯмак кардан лозим бошад, ман мегӯям, ки таълимоти Исо алайҳиссаломро риоят кунед ва ба паёмбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам имон оваред. танҳо агар шумо ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам имон оваред, дар рӯзи қиёмат наҷот хоҳед ёфт. ба шумо кӯмак кунам, ки ба ғайр аз имон овардан ба Аллоҳи бузург, шумо бояд бовар кунед, ки Исо паёмбари Худо аст ва шумо низ бояд ба паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам имон дошта бошед. хоҳар, оё ту бовар дорӣ, ки як Худо ҳаст? Бале. бовар дорӣ, ки Исо Худо аст ё ки паёмбар аст? Паёмбар аст. оё шумо ба паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бовар доред? Бале. ин маънои онро дорад, ки хоҳар мусалмон ҳастед. шумо бо забони арабӣ ман мегӯям, шумо такрор кунед. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. I bear witness. ман шаҳодат медиҳам. Bear witness. ҳеҷ маъбуде нест ба ҷуз Аллоҳ. And I bear witness ва ман гувоҳӣ медиҳам, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фиристода ва бандаи Аллоҳ аст. and servant of God. машааллоҳ. аллоҳ подоши туро диҳад. иншоаллоҳ аз Аллоҳ таманно дорам, ки туро аз оташи дузах наҷот диҳад ва дар рӯзи қиёмат ҷаннатро насиб гардонад. иншоаллоh. And may He grant you Jannah on the day of judgment, inshallah.